деҳқонони хоҷагии наврӯзи ноҳияи шаҳринав дар азми онанд ки воқеан рушди соҳаи боғу токпарварӣ барои баланд бардоштани иқтисодиёти хоҷагӣ аҳамияти хоса дорад. Аз ин хотир кишоварзони ин хоҷагӣ сол то сол ба рушди соҳа диққати ҷиддӣ зоҳир намуда барои зиёд намудани майдони боғу токзор дар заминҳои лалмӣ кӯшиши бештар ба харҷ медиҳанд. айни ҳол хоҷагидорон бо азми баланд бардоштани ҳосилнокӣ ба шаклдорӣ ва коркарду нармкунии дарахтон машғул мебошанд. дар хоҷагӣ мо 136 гектар боғу токзор мавҷуд аст ки имрӯз ҳамин корҳои буриши дарахтон қариб ки ба анҷом расидааст. камтар ҳамин ҷои ангур мондагӣ, дигар ин дарахтҳои гелос, шафтолу, олу ино ба пуррагӣ аз чӣ баромадагӣ, буриши дарахтҳо баромадагӣ. хоҷагии наврӯзи ноҳияи шаҳринав дар ихтиёри худ зиёда аз 1000 гектар замин дорад. То имрӯз кишоварзон майдони боғу токзорро ба 200 гектар расониданд ва дар майдонҳо асосан ниҳолҳои себ, ангур, гелос, олу ва нок парвариш карда мешаванд. ба гуфтаи мутахассисон, аз таҷрибаи солҳои пешин парвариши гелосу олу ба иқлими ин минтақа мутобиқтар аст. дастури сарвари давлатро оид ба зиёд намудани майдони кишти картошка роҳбарияти хоҷагии наврӯзи ноҳияи шаҳринав мавриди иҷро қарор дода, нақша доранд майдони кишро зиёд ва барои баланд бардоштани ҳосилнокӣ аз имрӯз замина омода намоянд. хеле ки мебинем ҳоли мо дар сари мана заминҳое ки аз кишти баҳорӣ киш сар мешавад, кишро оғоз кардагем. то ба ин рӯза дар майдони 5 гектар картошка киш кардем, дар майдони 3 гектар лаблабу киш кардем. кишти картошка анҷом дорад, ҳозир ба анҷом нарасидаги аст. бо то 7 гектара дар нақшаи мо аст ки 7 гектар картошка киш мекунем. албатта ба боварӣ гуфта метавонем ки аз ӯҳдаи кор албатта мебароем. албатта ба кишти кор тайёр мебошем. олотҳои меҳнатие ки дар мо ҳаст, албатта ба мо ҳамаи чӣ мерасад, ҳаракат мекунем ки дар вақти худаш барои амнияти озуқавори албатта саҳми худро мегузорем. зиёд кардани майдони картошка ва боғу токзор ва истеҳсоли меваҳои шаҳрбори ватанӣ барои содирот мувофиқ ба рушди иқтисодӣ ва таъмини амнияти озуқавории мамлакат мусоидат менамояд. дар ин робита заҳматкашони хоҷагии наврӯзи ноҳияи шаҳринав ҷаҳду кӯшиш доранд ки то дар баландбардоштани иқтидори иқтисодӣ ва фароҳам овардани имконоти содиротии кишвар самгузор бошанд.